ҳаматон ба салому алейкум ҳамватанон. Мана имрӯз рӯзи панҷшанбе нарху навои як бохабар мешавем. ҳатман видео то охир тамошо кунедтон. нархҳои ноку себа ҳатман мефаҳмем. Бо диққат навора ҳатман тамошо кунедтон. ҳамин дӯстон лайк мондан, падилиса карданро фаромӯш накунедтон. худо хоҳад навораи нав ба нав ба ҳамаи шумо пешкаш мегардад. ҳатман видео то охир тамошо кунедтон дӯстон. Kilo şapa? Kalay size mi soğukta? Olmuru? Yakşı çöktüğünden mayne mi yiyor? Yakşı çöktüğünden mayne mi yiyor? Aziz buyur. Çamşam. Nim ta kilo pa. Nim kilo ki. हाँ मालूम सेब چند شد؟ آزو سیب هم میگیریم بیستن سیب چندی شد؟ Ne pahalı uçtum? انگورا چه؟ Kolay bir şey ne?